ассалому алайкум тамошобинони азизи шабакаи маъмура-азия. Умедворем ки ҳама каса сиҳату саломат ҳастед. имрӯз дар бораи биогумус аз а то я маълумот медиҳем. Видеоро то охир тамошо кунед. видео маъқул бошад лайк ҳамонед, фикри худтонро дар комментария гузоред. маълумоти пурра гирифтан хоҳед ба рақамҳои дар экран буда занг бизанед. худшонам канал дорад дар YouTube биогумуси ҷайҳун, силкаш дар комментария закрепит кардагиай, метавонед дар омада тамошо кунед. ин намуди бизнесро ба се намуди одамо тавсия мекунем. якум одамое ки просто ҳамин соҳа фақат мехоҳанд даромад кунанд. дуюм одамо деҳқонӣ доранд, барои дору истифода мебаранд ва ёда тавсия мекунем. ва сеюм одамое ки чорбодор ҳастанд, пору доранд ва ёда тавсия мекунем метавонанд аз ҳамин кирмакҳо гирифта даромад кунанд. ҳозир ин бародар кирмаки тайёр дорад, биогумуси тайёр дорад, ядрӯзада тайёр мешавад. харидоро бошад метавонед ки занг зада харидорӣ намоед. адресиш ноҳияи ҷайҳун, қумсангир. видеоро то охир тамошо кунед, фикри худтонро дар комментария гузоред. аз канали мо дур наравед. саломат бошед, сарбаланд бошед. бародари азиз, чӣ хеле ки мо гуфтем ки ай ҳарфи а то ҳарфи яра гап мезанем, яъне ки ҳозир ина ҷомуна нишон додем. мода чӣ дар кора барои оддӣ тайёр кардани мақсад касе ки ҷои пӯшида надора ё чӣ надора, инами ҷои инами офтобия чӣ хеле боша набоша мешавад. таги ини мо асфалта, таги ини мо асфалта. ая хеле одамо хокам мешавад, хок дабо хубтар мешавад. ай мо асфалта. мода чӣ дар кор мешавад? ҳозир иҷара мерӯем, тоза мекунем. мода фақат сменблок дар кор мешававу баъд пору. хай бо далша гап мезанем. ҷора руфтем. тарзи вермикомпостера чанд қа меояд, чӣ хел меояд, чанд метр меояд. хулоса вермикомпостеро а 1 метр то 1.5 бисёри бисёр 2 метра боша хубтар мешавад. барои ҳами коркард, барои хабар гирифтани мақсад кирмакҳо ай аҳволшон бохабар шудан, хубтару беҳтараш 1 метр то 2 метра бохубтар мешавад. ба ҳамин хотир ҳозир мо 1 метра барои нишон додани мизоҷо нишон метиҳем. 1 метра мекунем, 1 ба 6 10 мекунем барои тарзи тайёр кардан мақсад нишон додан. вермикомпостера ина тайёр кардем. ҳозир бо тарзи шуштан, тарзи чӣ карданша ҳамаша як табака нишон медиҳем. тарзи вермикомпостер тайёр кардан ба таври оддиша нишон додем. ҳозир дуюмаш интихоб кардани пору ай 4 моҳа то 8 моҳа. касоне ки навкоранд метавонанд ки 3 бор бишуванд, 3 бор порура бишуванд, баъд мақсад кирмакҳо дабитиянд мешавад. баъд аки иҷа тарзи тайёр кардани пору ақидаҳо гуногунанд. як хело мешуванд, як хело намешуванд. касоне ки навкоранд ба оно шуштани пору зарур аст. шуштани пору хубиш дар чия ки касе ки навкора кирмакта хубтар меғалтада, аз овуш заҳрша мешӯ мебурояд мерава.
порура инам хе мешвем даболош ова меқапем ҳозир ай ҳаминҷа зардиш мебуроя мерава се бор мешвем хай касе ки вақт дошта боша метавонад ки 2 рӯз 3 рӯзам бишува мешава аки 2 рӯз 3 рӯз постоянно не як бор ҳамун овуш мебуроя мерава бо пага ҳамхи аралаш карда мешува ҳамин оби зардаш бояд бибуроя бирава аки бисёри баъдам биромаданаш зарар дора ҳама витаминош мешуванд мероянд не ки ба ҳар ҳол касоне ки навкорай чӣ кунанд оби зарда бибуроя бирава меша мақсад поруи мо дигар хел тайёр кардагӣ будему ба хотири нишон додани одамое ки нав ҳамин корда машғул мешаванд барои ҳамонро нишон додем тарзи шуштанша ҳамин болошда ова мемонӣ худаш ҳамин кашидан намнокира мекаша ай так ҳамун чиёш мебуроянд мераванд вақте ки ҳамин чиш мебуроя мерава ҳамин зардоби ҳамин зардобаи пору мебуроя мерава як ду бор рӯгардон карда ҳамаш ҳамун хулоса пору бояд намнок боша чӣ қадар намнок боша ҳам қадар барои хурдани кирмак хубай хай якум вариант ча гуфтем ки вермикомпостера ҷора тайёр мекунем дуюм вариант порура мешувем 3 бор рӯгардон мекунем чорум вариант меша чорум вариантиш на аробада бор мекунем мегирем мебарем да вермикомпостер мерезем порура мегирем мерезем обрез ира вақте ки дар вермикомпостер мерезем дар ҳавои гарм ай 15 сантиметр сар кунем 15 сантиметр ҳавои гармӣ дар тобистонда зимистонда то 40-50 мерезанд тобистонда ҳозиражда ҳамин 10 боло 10-15 то 20 ай 20 боло ҳамин чи нагар мегира мақсад ки кирмакҳо чӣ мекунанд месӯзанд ё ки мемиранд ба ҳамин хотир 15 сантиметр мепартоем мешава уже бигзара дига вале баъд дурмуша нишон мерезем баландӣ 15 аё то набура ай 15 то 20 дар гармӣ дар тобистон дар зимистон то 40-50 мерезанд хурдан мегирад зимистонда хубай пору худаш гармӣ метиҳад барои кирмак созай ҳозир чорум вариант ча гуфтем ина вермикомпостер тайёр шид ана ки тарзи мондани кирмакҳоро нишон метиҳад як хел одамо амира хеле чош метиҳанд аммо мо чош наметиҳем ҳамин як ҷода мемонемш худаш ҳамин пору маъқулаш боша гузаштан мегирад агар маъқул набоша то 10 рӯз 15 рӯз то гум шидани ҳамин заҳри пору и ҳамин чи хича хурдан мегирад яъне ки ҳамин хонаи худаша ҳамин гирди худаш ососта хурдан мегирад ба ҳамин хотир мо як ҷода мерезем
روشنی چی میشه؟ سی پایین درون میدونیم. توی کی دوست میداره؟ اون چوچه خب پنجم واریانتش کیرماکو رو آوردیم ریختیم. این کیرماکوی ما کیرماکوی کالیفرنیش که در دیوی چیروی میگن همین بود هوای موقتی این گرمی را بود هوای موقتی همین توغری میگیره به همین خاطر همین زوتا چی کردگیم. خب در کانالمون هر یک نقطه با نقطه گپ میزنیم. حاضر طرزی تیار کردن آسانش نشان دادیم. برای احتیاط آدمایی که نوکاره میشود که در گیردی همین پوچوقی پیاز کرچکا سبزی همین گیردی همین بمونه که چی نشوند. در حالت پرو محقول نشدن یا خوراکای ایجا تمام شدن همون را خوردن بگیرد تا آموخته شدن ایجا را. خب 5-6 سیروی دیگه هسته زنگ میزنن سوال میتیند کدومش که سوال داره سوالش نبتیند. پنجم واریانت تا گفتیم کیرما سر دادیم در ورمی کامپوستر. ششم واریانتش کاها چی میکنیم بود دبولش چوش بده دبولش کاها میچوشیم. مقصد ایکاه چوشیدنی ما دبولش نگاه داشتن گرمی. بعد همین کاه خودش وقتی که آبش میشپیم 2 روز در یک بار یا هر روز میشپیم وابسته به همون نمنوکی همیره نگاه کرده که نرمه چی میقپده در نمنوک قپیده میسته همون کیرماکو خوبه. تابستان در خنکی میتیه زمستان در گرمی میتیه که به همین خاطر ما بالوش غوص کرده که میزنیم. اگه ایکه دا خوبترش چی شالی ایکو ای خوبتره ای که تستر میپوسه چی میکنه. بعد مقصد با ایکه چوشیدن همین چمچی قینو نمیخورن. اینجا تقریبا چند کوادرات یک تیار کردیم؟ حاضی ما 3.5 کوادرات جای تیار کردیم. 3.5 کوادرات برای نشان دادن بگیم که اکسپریمنت برای اکسپریمنت 7.5 کوادرات در یک کوادرات در یک کوادرات کیرماک 2 بانان коробка میشه. همین 2 بانان коробка را 8 تا 6 خیلی کوادرات سر دادن ممکنه. خب این چند وقت تیار میشه؟ این مدت تیار شویش وابسته به اول نگاه بین وقتش در آبتی بعد اون پرو محقولش باشه تست زیاد شدن میگیره. این کیرماک 16 سال عمر میبینه. هر هفته یک تخمی میکنه. در 90 روزگیش به بلاغت میرسه. هر هفته یک تخمی میکنه. یک تخمش یک دونه تا 15 دونه را تا 15 تا 25 میگن لیچینکا میبره. چقدر که زیاد شده میگیره تستر خوراک آذوقه محقولشان باشه همقدر تستر تیار میشه. خلاصه گپ که بسیاری میگن که 4 ماه و 10 روز ده بیوگوموس تیار میشه. با واسطه همین کیرماکو بیوگوموس تیار میشه. عزیز ما که چوشیدیم کدومت که امکانیت که نداره اینا قمیش خوبتره. هم خیمه پوشیم وقتی آدودان چیدم این بهتره هم خوبتره هم مقصد مرغم چمچقم یگون چی را چی کده نمیتونه گذاشت کیرماکو را خوردن نمیتونه. سه چیز میشه که همیشه و اشالی خوبتر میشه. بعد قمیش هم خوبه. قمیش نمنوکی را میگذرونه و مثال گرمی و چی را سنی پایان نمیگذرونه. این آوش سنی پایان میگذرونه گرمی مقصد افتا و چی را سلقین میقپه بعد توریک میقپه. این کیرماکو توریکی را دوست میداره. برادرای عزیز همه مقصد طرزی آسانی کار را ما شما دا نشان دادیم. آدما میگن این را ما در بیرون بکنیم در درون کنیم. خیلی شما خودتون شاهد بده که ما در کجا کردیم. فرق نداره تگ یود در چیه. خلاصه را
нигоҳу биниш ина ба таври оддӣ ҳам мешавад. Уна ба таври оддӣ нишон додем вермикомпостера. Иншолло 4 моҳу 10 рӯзда ҳозир мебинем. Агар ки бихӯра тамом кунад, бо добавка кардан мегирем. Болош 5 то 10 сантиметра озуқа партофтан мегирем. Хурдан мегира, хурда сини боло рафтан мегира. Ҳар 15 рӯз пас чапагардон мекунем, тамом. баъди мақсад баланд шидани биогумус инаи вақте ки биогумус баланд мешава, кирмакура ҷудо мекунем. Ба инами тарз кирмакура ҷудо мекунем. Ина уже биогумус вақте ки мехӯра тамом мекуна, кирма гира, и тайёр меша, кирмакура ба ҳамин восита ҷудо мекунем. ҳозир и таги тайёра, мо фақат кирмора ҷудо карда гирифтесем. Ина поёна нишонте. Вақте ки озуқаи нав мемонем, худаш меброя, ҳама кирмако дуруни ҳамида медура, инора мегирем. Хулоса баъди биогумуса элак мекунем, ба ҳамин тарз меша. Инами ҳозир биогумуса иқа пору биёр. Инами ҳозир биогумуси тозаи элаккардагие. Фарқи биогумус иҷа савололи мешавад ки фарқи биогумус ай пору дар чия? Ина биогумус, ина пору. Инамира мехӯра, ҳами биогумус тайёр меша. Хай дар бораи биогумус бисёр маълумото додем. Бо дар каналмон подписатсия кунед, биогумуси ҷайҳун. Ҳамаша пурра, ҳам дар мавзӯи кирмак, ба наздикӣ дар мавзӯи кирмак баромад мекунем. Мавзӯи биогумус, ино ҳамаш аделни мавзӯа. Биогумус барои ҳама чизе ки ай хок меброя, барои бақувват гардондани хок. Деҳқонодам дар кораи мақсад, гулпарвародам дар кораи, боғпарвародам дар кораи. Ҳамин касе ки ба замин сару кор дора, ҳамуда ҳамин биогумус дар кораи. Иҷа аки савол меша ки биогумус ай дору чӣ фарқ дора? Дору як бор истифода мебарӣ. Вақте биогумуса истифода мебарӣ, и то 5 сола замина бақувват нигаҳ медора. Намнокии замина таъмин мекуна, шӯрнокии замина ай байн мебара, то 30% ҳосилнокии замина мехезона. Ино чизое ҳастанд ки факта. Бояд иҷа бо савол меша ки биогумус айпоруи оддӣ чӣ фарқ дора? Айпоруи оддӣ бисёр фарқият дорад. Поруи оддӣ, вақте ки поруи оддиро мерезем, ҳам замина месӯзонад агар бисёр брезем, аз ҳисоби pH, аз ҳисоби заҳрнок буданаш. Ҳам алаф дар замин бисёртар меброяд. Мақсад аз биогумус задан, ҳам кам кардани мақсад алафа. Баъд мисол вақте ки порура мезанем, и 10 карат ай пору чиш бисёр ай 10 тон пору агар рехтанӣ боше, ай 1 тон мерезе, баробар ба ҳамун 10 тон чӣ мешавад? Аз силитр мачавин миллион бор хубтарай. Баъд ҳамун растанӣ меваҳое ки мешавад, мақсад ҳамун аз ҷиҳати экологӣ тоза мешавад. Миқдоршам я бор гап мезанем, мисол гектаршта чанд қадар, 10 соткашта чанд қадар? Миқдорш вақте ки биогумус тайёр мешавад, ҳамин хел тайёр мешавад, элак мекунем, баъди элак лаборатория мебарем, месанҷем. Аура дар ҳамун сифати, хай дар дигар видеомо нишон дода будем, хай бо касе ки надида боша, мера ай лаборатория хулоса мегирӣ. Дар хулосаи ма дар 1 гектар 8000 литр гуфтагиай, 8000 литр биогумус гуфтагиай. Вобаста ба качествои биогумус баъд мерезанд. Ай хела мешавад ки барои эконом кардан 150-100 ҳар як растанӣ, мисол помидор, бодринг худашда миқдор дора. И ҳамаш дар интернет нишон додагиай. Мисол лимон да чанд қа медозанд, себ да чанд қа медозанд, ҳама амуро па чӣ гуфтагианд. Леки агар ки и як фарқияти хубшам дар ҳамия ки ира бисёр будозӣ замина намесӯзона, поруро бисёр будозӣ месӯзона, ё ки доруи химиявиро бисёр будозӣ месӯзона, замина мақсад вайрон мекуна. Инаи чизе ки мебине, и ҳамин табиӣ худашидагиай. Инаи
тарбуз ам донаи тарбуз ғалтидагия иш намедонам кадуа чия оли калон шава баъд маълум меша дига мо ҳам чақа нашидем ба ҳамин хотир намедонем биёгумси холи қатия як бори дига ҳамин савола доданем барое ки аз тамошобинон бо бисёртар нофаҳмоиҳо шуда биёгумс чист акам аму иҷа ду варианта дар бораи биёгумс фаҳмондан ҳама вақт вақте ки мода занг мезананд ё ки савол метиҳанд мо мегем дар бораи бизнесаш мақсад дар бораи тиҷораташ гап занем чӣ хел афзоиш меояд чӣ қадар фоида дорад чӣ қадар расход дорад ё ки дар бораи фоида хай дар бораи фоидааш дар барнома гуфтем чӣ фоидао дорад намнокира меқапа мақсад замина гумуснокӣ замина бақувват мекуна ай микро-макро элементҳое ки ҳамун замин норасиёӣ дорад калсий нитрат фосфор азот углерод хай ҳамин чӣ чизе ки ҳаста мақсад ҳамин дар дуруни биёгумус ҳаста 22 намуд макро элементҳое дар бораи деҳқониш ия гап зада мешавад дар бораи шумо дар бораи бизнесаш дар назар доред дар бораи бизнесаш даромад бигиранд ҳозир ҳамин мавзӯъ бисёр чӣ рафтесай бигем ки бисёр хуб рафтесай дар бораи бизнесаш ай ҳама хулосааш ҳамин як мепартои ками кам 5 мегирӣ айни ҳол ҳамин бизнеси ҳамин хел рафтесай мақсад 10 000 сомон расход кардӣ то 40 000 то 50 000 сомона даромад гирифта метавонӣ баъд одамое ки мақсад хичон замин доранд чӣ доранд уно ба ҳамин хотир ман шуморо гуфтам ки шумо дар бораи мақсад деҳқониш гап занем ё чи одамое ки замин доранд уно дига доруам метавонанд ки дига дору истифода набаранд ҳамин кора шумо чӣ хел сар кардем чӣ хел даромадем чӣ сабаб шуд ҳамин кора сар кардем бисёр саволи хуб додӣ мо рости гап як қариб 1-2 сол пеш ман ҳамин чиза дида будаму идея мақсад ҳамин идеяро дида будаму боварим намеомад баъд дар ҳамин вақти коронавирус границаҳо маҳкам буданд хулоса одамо бекорӣ бисёр буд ҳамин чиз дар мо як бор дига назар кардем 1 сол пеш сар кардагем дар ҳамун вақти айни ҳамин моҳи апрел буд ё май буд ҳамин хеле сар кардем хулоса 4 моҳ айсар мо ҳозир 4 фасла айсар мо гузарондем бародарое ки шумо кирмак харидание кардомед ки кирмак харидание бародарои азиз ай ҳамон одаме бихаре ки 4 фасли сола ай таҷрибаш гузаронда боша ман ҳозираш дар ҳамин акай мамун 4-5 нафаре ки мақсад мо сар кардагӣ будем ман мумкин 3-ум ё 4-ум одам будем сар кардем уно ба фаъолияти кирмакфурӯшӣ шурӯъ кардан уно мақсад кардане ман накардам ман то факт далил нагирам мақсад 1 сол пурра истифода бурдам нав ба фаъолияти кирмакфурӯшӣ ман машғул шудагиам ман ай 10 квадрат сар кардам ҳозир барои 1 квадрат мақсад занг мезананд ира чӣ хел кунем чӣ кор кунем метарсанд хулоса ин ягон ҷои тарсаш неста агар аз ҷиҳати бизнес бигем ҳам бизнеси хуба бизнеси реалния аз ҷиҳати мақсад деҳқонӣ бигирем барои заминдорое ки доред заминои калон доред чанд ҳазоро дору мехаре дига чӣ кунем динама як кас омада гуфт ки мада 15 тилешка пору дар кора ман гуфтам чӣ кор мекунӣ 15 тилешкара мега дар замин мерезем ман гуфтам ай 15 тилешкада 2 тилешка ҳам 15 2 тилешка мақсад биёгумус тайёр кун ҳам хубай ҳама ҷиҳата хуба дига дору пору ягон селектри мачавини хали чизо мақсад дига намедозем ҳам бақувват мешавад ба ҳамин хотир 15 тилешка порура мерезам беғарз ю чанд ҳазоро ҳозир бо дору қимат шуда ҳозир дар ҳамин ноҳияи ҷайҳун бисёр даъво бисёр шудеста ки мақсад мо 1 кило пиёз қариб 1 сомони 30 дирам 1 сомони 40 дирам ғалтидагиай мо аз ҷиҳати қиматшавӣ дору бародарои азиз мо илоҷ надорем мо бояд бигзарем ин чизда
бигзарем ҳам маҳсулотмон аз ҷиҳати экологӣ тоза мешавад, ҳам дорухаримон кам мешавад. Ба ҳамин хотир касе ки нагзашта тезтар бигзаре, баъд ҳамин боду ҳавои ҳамин баҳорда кирмак бисёр ҳам хуб тез афзоиш меёбад, биогумус ҳам тезтар тайёр мешавад. бо тобистон шид гармиёда сис кор мекунам. Ба ҳамин хотир кадомет ки харидор бошед чӣ бошед марҳамат ина кирмак дар корай, тавсия дар корай, савол-ҷавоб дар корай, хай номеромона мемонем дар унҷа дар бораи чизе бошад чӣ кунем. Ма баъд охири гапа нагуфтем 10 квадрат гирифтем, ҳаму як савдои кардагим да ҳамаи ҳаму расходом буровардам бо плюси инам қадар мисол дар 70 квадрат 10 квадрат гирифтем, дар 70 квадрат сар дода будам, бо 237 квадрати дигар ҷой кардем, бо мақсад як бигем ки 15-20 тонни дигада озуқа тайёр дорем. баъд бо як қариб то 100 квадрата кирмаки фурӯшӣ дорем. хулоса ҳамин одамон дар интерес ния чанд сум фоида мекунӣ, чӣ хел мекунӣ. Аку ай одам худаш вобастагӣ дорад, диюмаш ки ҳамин а як баробар зиёд фоида мемонад. А як баробар то 10 баробара фоидаша меган, не ки айни ҳол то 5, барое ки кирмак да мо мардум намедонад кирмак чӣ хелия, тарзи кориш чия намедонад. Кирмак да оқа мисол клен неста, ё ки одамо уже монда шидаган дигар боваришон наомадеста. Ба ҳамин хотир агар фаъолияти ҳамин кирмакфурӯшиам баланд бихеза бисёр хуб мешавад. Мардум нав қабул кардеста, то мардум таҷриба мекунад, то чӣ мекунад хела вақт дар кора. Як хел бугӯй ки ай дигар ҷо да бинану тамошо кунад намекунад. Мардуми худмон то худаш таҷрибаш нагзара чӣ намекунад. Дигар мақсад ма вақте ки тайёр кардам дигар ба таҷрибаам нарасидум. Сразу харидан мақсад биогумус ма тамом кардам. Ин ҳамин камака ки дигаш мондагия мисол барои ҳамин реклама ё барои нишон додани мо бисёр саволо мешавад чӣ ай чӣ хела ҳамин нишон метиҳем. Камака ки дигаш мондагия ба қарибӣ бо тайёр мешавад. О ба қарибӣ як 3 тонн ё то 3 то 5 тонна тайёр мешавад, биогумус тайёр мешавад. Масъала кирмак фурӯшида кирмакҳомонам тайёрай, заказотонам метавонед заказ кунед пешакӣ, 10 рӯз пешакӣ заказ кунед, мо тайёр карда шуморо чӣ мекунем. тарзи кирмакфурӯшӣ вобаста ба шартномае. Мақсад як хел ҷое ҳаста ки бисёртар мегирад. рафтани мо шарт ва зарура, мерем порушона мебинем, ҷошона нишон метиҳем, дар ки ҷо чӣ хел ҳамаша нишон метиҳем. И чи агар касе ки омада худаш харид ай ҳамин ҷое мо худаш бихара, и арзонтарае. Мақсад бе дастафка агар маълумот дошта бошад. хай бо чӣ чизе ки ҳаста дар каналмон канали биогумуси ҷайҳун да подписатсия кунед, аётон набура. ҳамаи саволое ки ҳаста метавонед ҳам дар уҷа битиҳед, ҳам дар комментариҳои канали Мамур Азия битиҳед. чӣ чизе ки ҳаста хулосаи гап мо тайёрем. боқӣ дар амони худо бошед. Кадомет ки мақсад ягон бизнес доре, ягон идеяи нав доре барои ҳамин ҷамъията фоида дошта боша, метавонед ки ба ҳамин акай Мамур ё ки ба канали мо биогумуси ҷайҳун муроҷиат кунем. Мо бирем сиёнка кунем, реклама кунем, савол-ҷавоб кунем. ҳам мардум да хуб шава, ҳам мо да хуб шава. хай боқӣ дар амони худо бошед. Сарбаланду сарфароз бошед.